салом мухлисони Барселона ва канали Барсатиҷи. Барселона нақша дорад ки тобистон 200 миллион евро аз фурӯши бозингарон ба даст орад. Агар ба расонаҳо такя кунем, даста мехоҳад ки Рафиняро фурӯшад ки бошгоҳҳои арабӣ 100 миллион евро барояш пешниҳод доранд. Каталониё ҳамзамон ба хизматрасониҳои Ансу Фати дигар эҳтиёҷ надоранд ки феълан дар Брайтон ҳамчун иҷора ҳунарнамоӣ дораду баъди анҷоми муҳлат ӯро дарҳол ба фурӯш мегузоранд. Брайтон вале ба нилнориҳо ӯ дигар лозим набудааст. Зиндагӣ ҳамин аст. Аввал туро чунон таъриф карда ивазкунандаи Месси мегӯянд, баъдан ба касе лозим намешавӣ. дар ёд доред чӣ хел умедҳо ба Фати калон гуфта мешуд. Илова бар ин гуфтаҳо Кунде ва Кристенсен ҳам шояд тарки даста кунанд. Дар ин мавзӯъ ҳам агар ба расонаҳо такя кунем, онҳо Тадиб боро аз Лигаи 1 ба Барса баргардонида истодаанд. Дар шартномаи ӯ ҳамзамон 20% фоида аз фурӯши бозингар бар нафъи Барселона дард шудааст. Агар харидор худи Барселона бошад, пас бо тахфифи калон ӯро ба даст хоҳанд овард. Нархи феълии Тадибо дар Трансфермаркт 35 миллион евро гуфта мешаваду он рушд карда истодааст. Аслан Барселона нақшаи зиёди баргардонидани бозингаронашро дорад, вале ҳолати Тадибо хубтар мебошад. чӣ хеле ки қайд кардаем, ӯ метавонад бо нархи арзон бозпас хонда шавад. дар умум моро равзанаи ҷолиби трансферии Барселона интизор аст. сармураббӣ иваз мешавад ва ӯ боз бозингарони таби дилашро талаб мекунад ва даста ҳамзамон бояд мушкилоти иқтисодиро ҳам яктарафа кунад. барои ин ва дигар навгониҳоро аз даст надодан худи ҳозироб нашавед ва наворо бо лайки ройгони худ дастгирӣ карданро фаромӯш насозед. пас аз таблиғи кӯтоҳе мо наворо идома хоҳем дод. дӯстон, пас аз анҷоми рӯзҳои фифа ҳамакнун бозингарони Барселона ба шаҳраки варзишӣ омада омодагӣ ба рақобатҳои дар пеш истода мебинанд. рӯзи 31 март Барселона дар майдони худ Лас Палмасро қабул хоҳад кард ва барои коҳиши имтиёзҳо аз Реал Мадрид талош мекунад. шумо бошад тамошои ин ва дигар рақобатҳои варзиширо бо хизматрасониҳои ширкати 1x метавонед боз ҳам ҷолибтар гардонед. дар 1x регистрация осон ва пардохт аз тамоми гӯшаҳои канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. акнун оиди он ҳарф мезанем ки даста дар куҷо, аниқтараш барои кӣ пул сарф кардан мехоҳад. маҷаллаи Mundo Deportivo бо сарлавҳаи бузурге менависад ки нилнориҳо мехоҳанд Эрлинг Холландро харидорӣ кунанд. шӯхии ҷолиб менамояд, вале ин то ҷое ҳақиқат дорад. он ҷо оиди нақшаи амалисозии ин ҳадафам навишта шудааст. гӯё Лапорта бо агенти Холланд муносибати хубе доштааст ва маҳз ҳамин чиз нуқтаи калидии трансфер шуда метавонад. илова бар ин, агар боз ба ҳамон Mundo Deportivo такя кунем, Холланд метавонист ки ҳанӯз 2 сол пеш дар Барселона қарор гирад. аввалин музокироти даста бо намояндагони бозингар апрели соли 2021 ба қайд гирифта шудааст. баъди чанд моҳ, тобистони соли 2021, вақте ки Лионел Месси тарки Барселона намуд, Холланд ба гузариш дар соли 2022 розигӣ додааст, аммо ин чиз бо сабаби мушкилоти иқтисодӣ амалӣ нашуда буд. агар Холландро мисли посухе ба Реал Мадрид ва трансфери Мбаппе гирем, дуэлро дар Ла Лига аз нав бедор месозад. мо шояд ҳамон даврони Роналду ва Мессиро такроран шоҳид шавем ки дар умум идеяи оли ҷаноб ҳам барои мухлисон ва ҳам барои лига мебошад. аммо ин ҷо даста бояд аз касе даст кашад. Левандовски эҳтимолан дар навбати аввал гусел карда мешавад. сабаб ба ҳама маълум ки маошаш рӯз то рӯз зиёд шудан мегирад. қаблан ҳам хабар дода будем ки дар рӯйхати баландмаошони Ла Лига Роберт баъди Давид Алаба меистад. танҳо фурӯши ҳамлагари поршагӣ ҳам кофӣ нест. иловатан даста бояд оиди додани қарзҳои имсола ҳам фикр кунад. рӯзноманигорон оиди мушкилии Араухо навишта истодаанд. даста худ мехоҳад ки бо ӯ тамдиди ҳамкорӣ кунад, аммо ӯ чӣ хеле ки майли лозимаро надорад. ин ҳам бошад дар пасманзари диққати Бавария ба бозингар рух дода истодааст. гӯё ки намояндагони дастаи Мюнхенӣ тариқи шахси сеюм ба Барса пешниҳоди шифоҳӣ бо арзиши 100 миллион евро карда бошанд. ин ҳам яке аз манбаъҳои пул барои хариди Холланд аз Сити шуда метавонад. Трансфермаркт нархи феълии Холландро ба 180 миллион евро баробар медонад, аммо ба гуфтаи шартномаи Эрлинг нуқтае дорад ки бо шартҳои махсус ӯро арзонтар метавонад раҳо кунад ки инаш маълумоти дақиқ ба шумор намеравад. оиди тарки Манчестер кардани Холланд агар ҳарф занем, бояд ишора карда шавад ки ин имконпазир аст. бовариам ҳаст ки оқибати ӯ дар Сити ҳамин мешавад. гап сари танҳо Барселона нею, умуман ба дигар даста рафтани Холланд меравад. роҳ сӯи Реал баъди омадани Мбаппе баста мешавад. ҳарчанд агенташ барои ҷалби диққати мадридиҳо талоши зиёд карда буд. падари Холланд рӯйрост ишора мекунад ки Сити дастаи муваққатӣ барои фарзандаш мебошад. барои ҳамин мо ба зудӣ Холландро дар дастаи дигар хоҳем дид, вале савол ҳамин ки дар куҷо ва бо кадом маблағ. ба фикри шумо Барса дар ҷалби ӯ комёб мешавад? ҳатман оиди ин мавзӯъ фикратонро дар комментария қайд карда навори ҷадидро мунтазир бошед. то боздид дӯстон.